қаҳвахонаи мираҷ. Қаҳвахонаи мираҷ ҷои кушоду бар ҳаво. Роҳаткурсиҳои шинаму бароҳат. Хуришҳои лазизу хуштам. Хӯрокҳои миллӣ ва аврупоӣ. Суруду таронаҳои ҷазобу диданӣ аз ҳунармандони ҷавону умедбахш дар қаҳвахонаи мираҷ. Қаҳвахонаи мираҷ макони фораму дилнишин барои шабнишинӣ ва маҳфилҳои дӯстона. Қаҳвахонаи мираҷ ҷаҳони шодиву нишод, фароғату хушҳолӣ дар ҳаёти шумо. Биёву ин ҳама зебогиро бо чашми худ бубинед. Суроғаи мо, ноҳияи Шоҳмансур, рӯ ба рӯи мағозаи Фирӯз.